Морка Ксавери аз Польша ҳаст ҳарифи ӯ ва ин паҳлавон дар зинаи 144-уми радабандии ҷаҳонӣ қарор дорад. Дар муқобили паҳлавони мо Наврӯз Каримзод алҳол дӯстони гиромӣ дар мусобиқаҳое ки иштирок кардааст мо дидем камтар буд, аммо ҳоло дар ин ҷо чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунад, бояд якҷоя таваҷҷӯҳ мекунем ва умед мебандем ки маҳз Наврӯз Каримзод дар ин вухӯрӣ пирӯзӣ ба даст орад. Наврӯз дар охирин мусобиқаҳои байналмилалиаш дар соли 2018 дар Боку буд, дар чемпионати ҷаҳон онҷо аз Хуан Пастигос аз Перу мағлуб шуда буд. Дар Оренбург нишондиҳандаҳояш инҷо ҳам хуб набуданд. Ерлан Захшибеков аз Қазоқистон паҳлавони моро мағлуб карда буд. ҳоло бошад вақти он расидааст ки инҷо Наврӯз Каримзод барои мову шумо як хати нонавиштаеро дар ин дуюмин корти ҷазо ба Морка дода мешавад. Наврӯз Каримзод ин барои ӯ муваффақият ҳаст, чунки боз як хатои дигар мо метавонем ба даври дигари мусобиқот, аммо аз ин ҳолатҳо бояд дифоъ кард. Наврӯз мо ҳама ба ту бо чашми умед менигарем ва бояд инҷо фаъолиятро тавре ба роҳ монӣ ки ҳариф аз ту баҳоеро надуздад. моҳи феврали ҳамин сол ҳарифи паҳлавони мо ҷои сеюмро дар Сараево дар чемпионати кушоди Аврупо ба даст овард. Дар Прага дар ҷои панҷум буд ва дастовардҳои хеле зиёде дорад. хуб бояд омода шуд. Як ҳаракати ҷолиб ва инҷо мо ба даври сеюм меравем. Дар даври аввал паҳлавони мо тавре гуфтем озод буд, аммо Морка бошад Роберт Класарро аз Хорватия ба мағлубият рӯбарӯ карду ба даври дуввум омад. 2 дақиқаи дигар ҳаст. ҳоло чӣ? ҳоло бубинед мехоҳад ки инҷо Ксавери усули болои шонаро истифода барад ва ҳоло инҷо ҳам як шидои дигар ба Наврӯз Каримзод дода мешавад. дар шидоҳо ҳисоб баробар аст. дар майдон ҳоло ҳарду хуб дифоъ мекунанд, имконият ба якдигар намедиҳанд ки усули хуберо истифода баранд, амали хуберо. ҳоло бошад чӣ? ҳоло қариб буд ки инҷо ҳоло Наврӯз дар ҳолати на он қадар хуб қарор дошт. то ба анҷом Морка нарасонид ин амалашро, агар не бисёр душвор буд барои Наврӯз. як бори дигар пушти пой, як бори дигар боз як кӯшиши дигар ва инҷо намегузорад Наврӯз ҳам ки инҷо Морка ҳам он имкониятҳое ки дорад ба хубӣ истифода барад. инҷо боз ҳоло як ҳолати дигар буд. хуб дифоъ кард паҳлавони мо Наврӯз Каримзод. монда шудааст Наврӯз. ин бибинед, бале сеюмин шидоро мегирад ва аз бозиҳо дар канор меравад. Морка Ксавери аз Поланд роҳи худро барои унвони қаҳрамонӣ дар Загреб 2022 дар Гран-при идома медиҳад. ҳамин тариқ дӯстони гиромӣ, боз як паҳлавони мо ноком шуд дар ин мусобиқоте ки рафт ва аллакай чандин лаҳзаҳову чандин даврҳо ҳаст ки мо мегӯем паҳлавонони мо мағлуб шуданд.